Занак ҳами диванам ҳамаш вайрон шида, чӣ хел шида? Вайрон шида. Инака занак дига ягон кор намонд. Ҳама хонаро, хонаро пылесос тоза кардам, ина коридорро ҳамаша руфтум, ваннаро ҳамаша тоза кардам. Ака, хай, иҷозатум те, поён ошномо омадан, ака, барам қити ошномо чақчақ кунам. Не. Э, та ҳами занак мара шарманда мекунӣ, я ҳаё. О, мо ҳам дар пеш ошномон обрӯ дорем, дар пеш яку ду обрӯ дорем. Барам қитам рафиқом ка чақчақ кунам, миём, э? Ба як шарт. Ба чӣ шарт бу? Э, ҳамин дусмурод иқа айзанаш метарса, ба худо. И ба и ки иҷа сирх карда боша? И арӯсои ма сирх мекунад, ҳечинам хали ба қаги карда хона мерам, ҳечим намега. Иқа айзанаш метарса. Э, бо дер кард, бо дер кард. Алло, гапата шиндесам, зана, гап зан, гап зан. Ина тамошо ку, шаҳра ҳама ҷоро бибин. Ина ма куҷо мерам, бибин. Ина, ина пеши ошном омадум. Ассалому алайкум. Янгама. Ой, янга тай гуфт, кам-кам беруноро тамошо кунум.